Ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. Инҷои мо дар бозори Корун ҳафтум дарвоза рияди шашам анами чизои жемпирои навинкаи Туркия ҳастанд ки шапка, шарф ва жемпирш ҳастай ёки тройка ҳам тройка бебрука фақат ами жемпирай ҳам шапкашай ҳам шарфакаш. Чанд расветка дори аё ака? Расветка бисёр ая мисол як 6-7 намуд расветка дора. Иҷада ози 3 расветкаша мо шумо да нишон метем. 3 расветкаш марҳамат нақшон 180 сомон. Фирмашон фирмаи ана каси англисиро метуна бухуна. Фирмашон англиси қад нависаге хай касе ки метуна хонда дар комментария бинависа ки кадом фирмаҳай нақш 180 сомон беҳад хушрӯ. Се намуд ришта қати духтагия инай пӯшчонай шапкача дорам ҳай барои снегуручка мешава снегуручкада аҷибутай и барои чи арзон кадагия ки ози скидкаи новогодни кадагия барои амон касе ки мехоҳад дастафка кадам мо дастафка дорем беҳад хушрӯ барои ҳамон майра барои шумора сиёмка кадам ҳай и тараф да ҳастай иёра чи меган туника ҳа ё туника на туникои безразмерни ҳамаи ҳами чизое ки оз нишон додесам ҳамё безразмерниан нархи ё чанда яка 180 сомон даст нази назиши ё жемприша ё жемприя ё риштагия ё риштагия ҳами чиз беҳад мада маъқул шид баъд комплектам мисол касе ки мехоҳад дастафка када мада бинависа ман шумода дар пага дастафка мекунам боқи сарбаланд бошем бо дигар ҷора сиёмка мекунем шумода намоиш метунем. Ина фикртае ки шумо ҳозир дар экран мебинед ира ламираж бамбук меган ламираж бамбук попур вори задагия ине ки попури и ба ришта нестай ба нигина қатияй ҳами навинкое ки ҳастанд ҳозир ҳамиён 230 сомон мисол касе ки ай Россия ай Германия ай Франсия ай ҷое ки занг мезанед марҳамат занг бизанед мо дастафка дорем сангош оригинали Сваровскияй нархиш 230 сомон ягон дона ина савдогар мега ки ягон донаи сангиш простой нест ина ина нигаҳ кен дар экрана нигаҳ кар диде ина нигаҳ экрана бин хушро экрана бинем ки чӣ хелай ана касе ки заказ каданияй мо номрома мемонам шумо қай медонед мара заказ мекунед баъд ина бараш остинош хеле остиношам сангош Сваровскияй ина ай размери чанд то чанда дорен ака ай 46 то 56 ай 46 то 56 дора 6 размера чанд та расветка 3 расветка 3 та расветка нозик як ранг мешавад ин сафед бо сангиш бардор мешавад сафед бо сангиш делизови сауз меган сангош ама агар рӯзи вайд медоя агада ҳай ин чиз тез тамом мешавад касе ки успед мекунам ада занг мезанед ма шумода дастафта мекунам и аям бозори ҳафтуми бозори Корвон ҳафтум дарвоза рияди прамояй ҳайҷа ҳама чизора дора ҳами чизи навинкае ки ҳамин рӯз омагия ҳами қай дигар чизош дар бораи дигар чизош мо шумода маълумот додем ду таями ҳам нава инами дута ин ҳами навинка ана дар бораи ҳамё камтар я габза апаҷон камтар чӣ мекунӣ ки дар бораи ҳамё габза апа ака ё ту размери чандан ё 48 то 58 дара 48 то 58 ям 6 размерай 6 размер расветка дура чанда нархи дона сомон оптумша я пачка ба дона чанд дона 180 сомон мефурӯшем 180 дона ҳай нархи оптуш 140 сомон марҳамат касе ки заказ каданияй заказ куна и чанд расветка дора чиёшам аҷоиботам дизайншонам аҷоиботай моделшон модели навинкай борое ки ҳами саҳар даромадагиан анамиён пешошон аҷоиба иҷа камтарак ториктарай хай маълумае ки чизи хуб ай боқи сарбаланд бошен касе ки дар канал обуна нест обуна шава касе ки заказ каданияй конкретно заказ каданияй бинависа конкретно заказ кадаги нестен нанависед ҳам биен ба бозори Корвон харидорӣ кунем
ина марҳамат иҷада бо як палточаҳои новинкае ки гуанжои бори качественияй лекин нархаш арзонтар. Марҳамат ина шумо касе ки талабгора ино савдогар худаш гап мезана биё апа гап закуда бораи палточ нархаш 350 сомон. Мехш оригиналай ина снимающий мех дора ана дарунаш полни ҳами худаш материали худша айташ ягон астар надора дига хел нестай ина и материалиш чия балшимерка ая то размери чанда мекушад и ай моли туркида барои ки мо ира чӣ кадагем мешиносем бори хубай ана жалоб нестай ҳами бурда баъд ғавси зурай качества вайрон намеша ира шушта мепӯшӣ материалиш беҳад зурай ҳамира совет метавонем ки шумо биен харидорӣ кунед ё ки касе ки мехоҳад доставка кардан мо шуморо доставка мекунем.